бо супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба зарардидагони зилзилаи шадид дар ҷумҳурии Туркия кӯмаки башардӯстона фиристода шуд. Кӯмаки башардӯстона аз маҳсулоти зарурии хӯрокворӣ аз қабили орд, равған, шакару биринҷ, макарон ва оби нӯшокӣ иборат мебошад. Агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати расонидани кӯмаки башардӯстона ба мардуми аз офати табиӣ зарардидаи ҷумҳурии Туркия молу маводҳои заруриро аз ҷумла хаймаҳо, либосҳои зимистона, катиҳо бо таҷҳизотҳояш, маводҳои санитарӣ, маводи хӯрока ва оби ошомиданиро омода намудааст. Молу маҳсулотҳои зикр гардида тавассути тайёра ба ҷумҳурии Туркия интиқол дода мешаванд, ки барои беҳдошти шароити зарардидагон дастрас карда мешавад. дар баробари ин ба мардуми аз офати табиӣ зарардидаи музофоти гуногуни ҷумҳурии Туркия либосу пояфзоли зимистона, хайма, курпаю болишт, кати хоб, ҷилди ҷиҳози хоб, рӯйпӯшҳои пашмин, зарфҳои алюминӣ, ҷиҳози хӯрокхӯрӣ, ниқобҳои муҳофизатӣ ва маводи антисептикӣ дастрас карда мешавад. ҳаҷми умумии кӯмаки башардӯстонаи ҷониби Тоҷикистон ба мардуми зарардидаи Туркия наздик ба 100 тонна мебошад. дар баробари ин бо дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳи наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷумҳурии Туркия иборат аз 50 нафар наҷотдиҳандагони бо таҷриба, ҷарроҳ ва духтур шикастабанд фиристода шуд. кӯмак бо дастури фаврии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби агентии захираҳои моддии давлатӣ ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон омода гардида шаби 8 феврал тавассути ҳавопаймои махсус бо ҳайати расмӣ ва гурӯҳи наҷотдиҳандагон аз ҷониби сохторҳои дахлдор ба Туркия фиристода шуд. наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шумораи 50 нафар омаданд, ки ба мардуми азияткашидаи Туркия кӯмаки худро расонанд. дар ин рӯзҳои фалокатбор барои мардуми ҷумҳурии Туркия ва ғамхорию дасти кӯмак дароз намудан ба зарардидагони заминларзаи шадид дар ин давлат аз иқдомоти фаврӣ пешгирифтаи башардӯстонае мебошад, ки дар сиёсати хориҷӣ ва иҷтимоии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми меҳварӣ дорад ва аз талошҳои пайвастаи роҳбарияти олии Тоҷикистон дар ҳалли мушкилоти ҷомеаи ҷаҳонӣ гувоҳӣ медиҳад. ба ҳолати субҳи 9 феврал теъдоди ҳалокшудагон бар асари зилзила дар ҷанубу шарқии Туркия ба 12391 нафар ва шумораи зарардидагон ба 62914 нафар расид.